дуруд бинандаи азизу арҷманд, алоқамандони ҳамешагии футболи тоҷик, инак ҳафтаи ҳаштуми рақобатҳои лигаи олии чемпионати мамлакат ба поён расиданд ва мо дар барномаи 90 дақиқа имрӯз мустақиман роҷеъ ба бозиҳои гузашта ҳарф хоҳем зад. Ман Бобо Холмуродзода бо ҳамроҳии ҳамкорам Парвизи Маҳмадамин ки дар як бозии даври ҳаштум шороҳ буд, имрӯз роҷеъ ба натиҷаи се бозӣ ва таҳлилу баррасии ин рақобатҳо хоҳем гуфт ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки бозиҳо бо кадом натиҷа ҷамъбаст шуданд ва бо сабаби ширкати дастаҳои хуҷанд ва равшан дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё бо иштироки ин дастаҳо бозиҳо ба мавқуф гузошта шуданд ва Куктош дар майдони худ бо ҳисоби 3-1 клуби марказии вардиш Артишро шикаст дод. Файзканд дар бозӣ бо Душанбе бозиро мусови 2-2 ба поён расонид. Истаравшан бошад ин дафъа ба бохт рӯбарӯ шуд ва ин аллакай сеюмин бозӣ мешавад ки Истаравшан ғалаба карда наметавонад. Хуб, шарҳу тавзеҳро аз дидори дастаҳои Куктош ва клуби марказии вардиш Артиш оғоз мекунем ки Парвизи Маҳмадамин бевосита ин бозиро шорӣ кард. Яке аз бозиҳое ки бисёр худтирмон буд, интизор мерафт ки афсарон дар ин бозӣ баъд аз он нокомиҳое ки пайҳам доштанд ба худ меоянд ва натиҷаи хуб ба даст меоранд. Аммо футболбозони дастаи Куктош тавонистанд бо ҳисоби 3-1 ғалаба карда, ҳолон ки онҳо бо ҳисоби 1-0 қафо монданд. Хуб, чӣ таъссурот доред доир ба бозии дастаҳои мазкур? қисми якуми ин бозӣ бо бартарии бештари футболбозони меҳмон сипарӣ шуд. Гап дар сари он аст ки дарвозабон, яъне Шоҳрух Қирғизбоев чун ба ҳайати тими миллӣ даъват шудааст, дарвозабони дуюми Куктош дар хатти дарвоза буд ва дар чанд ҳолат ана яке аз ҳамон вазъиятҳо ӯ он қадар ҳаракати боварибахш дар дохили ҷаримагоҳаш накард. Яъне маълум буд ки агар афсарон фишорро идома диҳанд, ҳатман ба гӯем муваффақият ноил шуданашон мумкин аст дар ҷараёни қисми якуми бозӣ. Аммо танҳо як голи онҳоро дидем. Аслан бояд бигӯем ки легионерҳои дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар маркази майдон хеле хуб бозӣ карданд, махсусан Идрис Амину, ва фаули ӯ буд ки дар чанд маврид мо ҳуҷумҳои хубро дидем. Албатта Куктош ҳам дар қисми якум имкониятҳои муайяни худро ба вуҷуд овард, аммо хавфу хатар бештар аз сӯи футболбозони дастаи меҳмон ба вуҷуд оварда мешуд. ҳатто ҳамон лаҳзае ки пеналти ҳам таъин карда шуд, мо дидем ки чӣ гуна аз маркази майдон тӯбро онҳо гирифтанд ва то ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф омаданд. инҷо ҳам камтаҷрибагии Равшан Сардоров албатта таъсири худро расонид ва дар натиҷа албатта дастаи меҳмон дар ин бозӣ афзалияти бештарро дар қисми якум соҳиб шуд. Аммо гап дар сари ин аст ки клуби марказии варзиши Артиш танҳо 45 дақиқа бозӣ кард. гӯё баъд аз танаффус мо ба майдон баромадани онҳоро надидем ва дар қисми дуюм комилан бозии дигар аз ҷониби дастаи мизбон Куктош нишон дода шуд бо он голҳои зебову фантастикии Муҳаммадшарифи Саидхоҷа ва ман фикр мекунам ҳамин омилҳо таъсиррасон буданд ва дар қисми дуюм мо дидем ки чӣ гуна ҳамин бозӣ куллан дигар шуд. Бале. Хуб, боз як омили дигар ё факти дигар он аст ки Куктош айни ҳол бо мураббие ки дар лигаи олӣ он қадар таҷрибаи зиёдтар надорад, ҳамеша натиҷаҳои хуб дар мавсими имсол нишон медиҳад. Яъне бубинед ки будани мураббӣ бо таҷриба ҳам дар даста дар мавсими гузашта он қадар гӯё ба назар намерасид ё натиҷаҳои хуб ба назар намерасид. Шумо ҳамин муваффақияти Куктошро дар чӣ мебинед? Омили асосиашро дар худи бозигарони бо таҷриба ё иштиёқи онҳо дар ҳар бозии лигаи олӣ? Хуб, ба назарам муҳити дохилии даста албатта ҳоло чунин бароҳ монда шудааст, хеле хуб даста ба бозиҳои дар пеш истода тайёрӣ дида истодааст. Наметавонем бигӯем ки нақши мураббӣ инҷо кам аст ё ин ки зиёд. Худи мавсими гузашта вақте дар марҳилаи дуюм мураббӣ иваз шуда буд, натиҷаҳои Куктош хеле хуб шуда буданд ва ҳамроҳи клуби марказии варзиши Артиш онҳо зинаҳои сеюму чорумро ишғол карда буданд. Имсол ҳам дар оғоз каме мушкилиҳо буд, вале ҳоло мо дида истодаем ки дастаи Куктош ҳунарнамояш хеле хуб аст ва баъдан ҳамон чизе ки болотар ишора кардем, хуб ҳамин футболбози ҷавон Муҳаммадшарифи Саидхоҷа ба танҳоӣ дар чанд маврид махсусан дар қисми дуюм қаҳрамони асосӣ шуд. Аз ҷумла ҳамин голе ки ӯ аз зарбаи ҷаримавӣ мустақиман равон кард ва пештар аз ин як партоби головари ӯ буд. Хуб, ногуфта намонад ки дарвозабони клуби марказии варзиши Артиш дар қисми якум Беҳрӯз Хайриев осеб вазнин бардошт. Ӯ ишора кард ки бояд ӯро иваз кунанд, аммо ситоди мураббиён ба хулоса омаданд ки бозиро давом диҳад. Намедонам ин акнун то куҷо ӯро сафед мекунад ё на дар ҳамон голҳои сардодааш, аммо ҳамин гуна вазъият буд ва дар ду маврид дар голҳое ки зада шуд ба тӯри дарвозаи ӯ аз ҳамин хатти дарвоза хато берун баромадани ӯ ё осемасарии ӯ таъсири манфӣ расонид ва
Куктош 2 дафъа гол зад. бале. Хуб, Парвиз, як чизи дигар он аст ки Беҳрӯз Хайдиев солҳои пеш яке аз беҳтарин истеъдодҳои Тоҷикистон буд ва гуфта мешуд ки ӯ дар Тоҷикистон дар солҳои наздик метавонад ҳамчун дарвозабони асосӣ бошад, ҳам дар тими миллӣ ва ҳам дар топ дастаҳои Тоҷикистон. Аммо бозиҳое ҳастанд ки намедонам аз кадом сабаб ӯ он қадар ба худбоварӣ ҳосил намекунад ё чизи дигар аст, наметавонад хубтару беҳтар бозӣ карда. Ва инро мо дар Регартадаз медидем, дар Истаравшан ҳам баъзе вақт мушоҳида мекардем ва ҳоло бубинед дар клуби марказии варзиш Артиш ин чиз рух медиҳад. Хуб, дар мавриди Маҳмадшариф Саидхоҷа воқеан ҳам бозингаре аст ки дар мавсими имсола хеле хуб медурахшад ва 2 голи ӯ ғалабаи дастаи Куктошро таъмин кард. Ва чизи дигар он аст ки бисёриҳо нигарон ҳастанд ки чаро ин футболбоз ба тими миллӣ даъват намешавад. ӯ дастпарвари мактаби футболи Спартаки Москав аст, то як андоза таҷрибаи хуб ҳам дорад. Вале ман фикр мекунам ҳамин гуна ҳунарнамои ӯ ситоди мураббиёнро ҳам маҷбур хоҳад кард ки ҳатман дар мавриди даъвати ӯ ба тими миллӣ ҳам чораандешӣ кунанд. Чунки Маҳмадшариф Саидхоҷа аслан услуби бозиаш хеле фарқкунанда аст аз футболбозони маҳаллӣ. бале чи дар Хуҷанд пештар ва чи акнун дар Куктош мо ҳунарнамои хуби ин футболбозро дида истодем. Шояд гап дар ин бошад ки якбора албатта футболбозро ҳам ба тими миллӣ даъват кардан гӯем аз нигоҳи ситоди мураббиён он қадар дуруст нест, вале онҳо бояд ҳадяқал чунин истеъдодҳоро ба ҳайати тими миллии олимпии кишвар даъват кунанд, чун синни солашон мувофиқат мекунанд ва баъдан чун он ҷо марҳилаҳои муайяни албатта омӯзишӣ сипарӣ мешавад, бо тавсияи ситоди мураббиён метавонанд ба ҳайати тими миллӣ ҳам ҷалб шаванд. Албатта мо медонем ки истеъдодҳои хуб ҳастанд, вале баъзе вақт онҳо аз назарҳо дур мемонанд. Намедонам бо кадом сабаб баъзе футболбозоне ҳастанд ки дар мавриди интихоби онҳо шубҳаҳо ҳаст, лек чӣ илоҷ акнун ин масъулияти сармураббӣ аст, ӯ интихоб мекунад ва ӯ бояд ҷавоб гӯяд. Бале, ва ҳамин суолро ҳам ба сармураббии тими миллӣ карда будем ки чаро ҳамин гуна истеъдодҳо ба тими миллӣ даъват намешаванд. Ӯ як посух дод, гуфт ки ин бозигарон дар як сатҳ ҳамеша бозӣ карда наметавонанд. Яъне дар як бозӣ хуб ҳунарнамоӣ мекунанд, дар як бозӣ дигар умуман ба чашм аён намешавад. Ва умуман умилҳо зиёд ҳастанд ва албатта тими миллӣ ҳам 4 бозии муҳим дорад, 2 бозии санҷишӣ ва 2 бозии расмӣ дар тои бозиҳои интихобӣ ва мо барор мехоҳем пеш аз ҳама ва умедвор ҳастем ки дар рӯзҳои наздик боз дар тими миллӣ тағйиротҳо ҳам анҷом мешавад ва боз ҳайати тими миллӣ ҳам пурқувваттар мешавад. Хуб, дӯстони арҷманд, дар поёни рақобати дастаҳои Куктош ва клуби марказии варзиш Артиш иҷрокунандаи вазифаи сармураббии дастаи афсарон Файз Давлатов андешаашро баён кард. Биёед гӯш мекунем ва баъдан барномаро идома хоҳем дод. аввалан бозии дастаи Куктошро табрик мекунам барои ғалабаи Намотиш. имрӯз бозӣ мо имконияти худро назадем ва Куктош имконияти худро зад ва бозӣ ҳал шуд. қисмати аввали бозӣ ба фоидаи шумо буд, дар қисмати дуюм ба фикри шумо чӣ нарасида даста? дар қисми дуюм фикр мекунам ки шанс имконияти хуб доштем, ба сама нарасондем. Дар ин сабаб бохтем бозиро. хуб, дӯстони арҷманд, андешаи Файз Давлатов, иҷрокунандаи вазифаи сармураббии дастаи клуби марказии варзиш Артишро гӯш кардем. Аллакай чанд муддат мешавад ки роҳбарияти ин даста сармураббии нав намеёбанд. Онҳо ваъда дода буданд ки як мураббии хориҷа ба даста меояд ва тимро наҷот медиҳад. Ҳоло клуби марказии варзиш Артиш бо он қудрат, бо он шароите ки дорад, аутсайдери чемпионат аст. Ин бисёр хатарнок ҳам ҳаст, чунки бубинед дастаҳои дигар ҳоло талош мекунанд ки мавқеи худро барои боқӣ мондан дар лигаи олӣ мустаҳкам кунанд. бале, ин вазъияти бисёр ногувор аст барои тими мазкур ва дар баробари он нокомиҳое ки ибтидо буду ивази сармураббӣ, натиҷаҳо дар маҷмӯъ хуб нашуданд. ҳамагӣ 4 имтиёз ва дар зинаи охирини ҷадвали мусобиқа қарор доранд. Намедонам давоми 1.5 соли охир мураббии украинӣ ки омада буд хеле фаъолияти хуб буд ва бо кадом сабаб он дигар барнагашт. Ин чизам шояд танҳо ба худи онҳо маълум аст, вале будани ҳамин гуна мураббиёни бо таҷриба фикр мекунам боиси пешравии даста мешавад ва дар солҳои қаблӣ мо дида будем ки чӣ гуна пешравиҳо назаррас буд. Бале. Хуб, дӯстони арҷманд, як бозии дигар дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯло баргузор шуда буд бо иштироки дастаи Файзканд ва ҳамчунин Душанбе ки он бозӣ мусови 2-2 ба поён расид. Фикр мекунам дар ин маврид албатта натавонистем наворҳоро барои бинандаҳо пешкаш карда ва ҳоло биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба дидоре ки дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри
хуҷанд баргузор шуд бинобар сабаби хориҷ кардани майдони дастаи Саравшан аз ҷониби кумитаи интизоми Федератсияи футболи Тоҷикистон. онҳо ин бозиро дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор карданд, вале Саравшан ба бохт рӯбарӯ шуд. инҷо чанд омиле ҳам ҳаст ки чаро Саравшан ҳоло наметавонад ҳадяқал дар баробари дастаҳои миёнаҳоли ҷадвали чемпионат натиҷаи хуб ба даст оварда, ҳолон ки даста ҳадаф дорад ки рохати ҷоми конфедератсияи футболи Осиёро ба даст оварад. оё бо ҳамин натиҷа бо ҳамин бозиҳо мешавад рохати ин мусобиқаро ба даст оварда? албатта оғози мавсим барои дастаи мазкур ҳам он қадар хуб нест, вале фаромӯш бояд накунем ки се марҳила яъне рақобатҳои идома меёбанд. ҳоло барои беҳтар кардани натиҷаҳо ҳатман фурсат пайдо мешавад, аммо гап дар сари ин аст ки Саравшан аз имкониятҳои худ истифода карда наметавонад. дар ҳамин бозӣ ҳам фурсатҳои хуби голзанӣ дар ихтиёри онҳо буд, аммо Хатлон чун имкониятҳояшро дуруст ва ба таври зарури истифода бурд, онҳо ғалаба карданд. умуман бояд ин нуктаро гуфта гузарем ки Хатлон дастае ҳаст ки аз ҳама шумораи ками футболбозон дорад, яъне агар мо ба рӯйхати футболбозони эҳтиётӣ ин тим таваҷҷӯҳ кунем, ҳатто ҳамон шумораи футболбозони зарури ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ тибқи ҳамон сурат ҷаласа яъне 5 нафар метавонанд ба майдон бароянд, баъзе вақт ҳамон қадар футболбоз нест, дар ҳамин бозӣ 3 нафар дошт. бале дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ин тим, аммо Хатлон бо як тактикае ки аз мавсими гузашта мо одат карда будем, пурра хати дифои мустаҳкамро интихоб мекунанд ва вақте ба аксулҳуҷум мегузаранд аз ҳамон имкониятҳои каму беши ба вуҷуд меовардаи худ истифода мебаранд. инро наметавонем мо танқид кунем ё ягон чизи бад гӯем, баръакс ин ҳамон тактика ё услуби бозии хуби студи мураббиёни дастаи мазкур аст бо дар назардошти шароит ва имкониятҳое ки ин тим дорад, вале иқтидори онҳо ҳамин қадар чизро барояшон кафолат медиҳад, имконият медиҳад ва онҳо ин чизро самаранок истифода бурда истоданд. ва бубинед дар моҳи гузашта яъне апрел натиҷаҳои Хатлон ҳам нигаронкунанда буд. дар оғоз мо нокомиёи ин дастаро медиҳем, вале дар моҳи май чи натиҷаҳо комилан тағйир ёфтанд ва ман фикр мекунам моҳи бисёр гӯем хуберо дастаи Ҳабибуллоев сипарӣ кард. албатта инҷо бархурди ду Ҳабибуллоев ҳам буд. Аслиддин бо шогирдонаш албатта тавонист ғалаба кунад ва Саравшан фикр мекунам дар пайи истифода бурдан аз имкониятҳои худ агар андешад хуб мешавад ва дар оянда бозӣ ҳаст, яъне аз ин чиз хулоса кардан мумкин ки бозӣ ҳаст, дар оянда натиҷа мешавад агар фурсатҳои ба вуҷуд меовардаро ба гол табдил диҳанд. бале ва дар ин бозӣ ҳам пештози асосии ин даста Илҳом Баротов ширкат надошт бо сабаби даъват шуданаш ба тими миллӣ ва ин омили асосӣ шуда метавонад ё на мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем, чунки вақтҳои охир Илҳом Баротов чандон хуб бозӣ карда наметавонад. бале хуб ва боз чизи дигар он аст ки дар ҳайати Хатлон ҳар сол чеҳраҳои нав пайдо мешаванд ва имсол ҳам чунин чеҳраҳо ҳастанд. бубинед Хушвақт Миров, Саидшоҳ Бозоров, ҳамчунин Тоҳир Тағозиёда ки голи ғалабоварро дар ин бозӣ зад ва аҳсан мегӯем ба худи ситоди мураббиёни Хатлон ки дар як ҳолати бисёр ҳам мушкил аз он ки футболбозони бо таҷриба мераванд, як мавқеи онҳоро хеле ҳам хуб қувват мекунанд. Яъне гуфта метавонем ки мактаби футболи Хатлон ҳамеша дар ҳар давру замон зинда аст ва бисёр ҳам хуб фаъолият мекунад дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон. хуб дар ҳамин рақобат бисёр чиз нофаҳмо буд барои мо, албатта ки онҷо чӣ гуна дар охири рақобат ҳам довар ҷарима 11 метр таъин кард ва ин дақиқаи 97 рақобат буд ва баъдан пеналти иҷро шуд, вале ҳеҷ таъсире нарасонид ба натиҷаи бозии дастаҳо. ва чизи дигар Парвизон аст ки голе ки футболбозони дастаи Хатлон заданд, голи аввал, ин ҳам бо ҳамон услубе ки туб аз аут партофта мешавад ва онҳо гол мезананд аз ҷониби Фирдавс Алиназаров. инро дар бозии гузашта мо мушоҳида карда будем. бале умуман ман аз соли гузашта ба гӯем ҳамин ҳолат таваҷҷӯҳ карда будам ки чӣ хел Фирдавс Алиназаров аз аут тубро ба бозӣ медорад. ин воқеан ҳам як чизи нодир аст ва медонед Ливерпул барои он ки ҳамин корро дар сатҳи хуб ба роҳ монад мураббии махсус даъват кард, яъне ситоди мураббиёни Юрген Клоп ба хулоса омаданд ки барои он ки аз аут дуруст тубро ба бозӣ даровардан ро машқ кунанд, тамрин кунанд, мураббии махсус даъват карданд. дар дигар топ дастаҳо ҳам ҳамин гуна ҳолат аст, вале дар Хатлон чунин ба назар мерасад ки як чизи табиӣ барин ин чиз ба роҳ монда шудааст ва шуруъ аз мавсими гузашта ҳамин гуна ҳолатро мебинем. дар бозӣ бар муқобили Равшан мо шояди ҳамин гуна ҳолат шуда будем ва инак дар ин бозӣ аслан танҳо бояд аҳсан бигӯем ва каф бигӯем ва интизори он шавем ки чӣ гуна акнун дар оянда боз ҳамин услуби бозии худро идома медиҳанд. аммо барои рақибони дастаи Хатлон бояд ин аллакай як чизе бошад ки онҳо
бояд ҳарос дошта бошанд. бале ҳарос дошта бошанд, вале кӯшиш кунанд агар намехоҳанд ба тури дарвозаи худ ҳамин хел гол сар диҳанд, инро омӯзанд ва роҳҳои хунсо кардани онро пайдо кунанд. бале ва акнун хатлон ки ҳоло аллакай дар бозиҳои охир ғалабаҳои пайҳам ба даст меоварад, дар ҷадвали мусобиқа мавқеашро хеле хуб мустаҳкам кард ва акнун барои дигар ҳарифон ҳам фикр мекунам ҳарифи нобоб шуда метавонад, чун соли гузашта ягона дастае ки аз чемпиони феълии мамлакат имтиёз гирифта буд, ин дастаи хатлони Асадин Ҳабибуллоев буд. бале дар марҳилаи якум ҳам хел буд, баъд дар марҳилаи дуюм баъд аз он ки Истиқлол албатта чемпион шуд, баъзе бозиҳое буданд ки онҷо клуби марказии варзиши Артиш ва дигарон ҳам аз Истиқлол имтиёз гирифтанд, аммо дар маҷмӯъ ҳамон чизе ки шумо болотар гуфтед, хатлон бо дар назар дошти ҳамин қадар иқтидор ва имкониятҳои доштааш, ин натиҷае ки нишон дода истодааст воқеан шоистаи таҳсини офарин хондан аст ва фикр дорам дар ин бошгоҳ ҳамон тавре ки шумо гуфтед, ҳамон анъанаи хуби ба воя расонидани футболбозон хеле хуб нигоҳ дошта мешавад, новоста аз шароит ва давраҳое ки ҳастанд ва бубинед онҳо футболбозон ё чеҳраҳоеро кашф карда истоданд ки барои мо аз назарҳо доимо дур мемонда ё нопадид мемонда. Аз лигаи якум чанд футболбоз омаданд ва дар ин тим ба бозиҳои лигаи олӣ хеле хуб ҳамроҳ шуданд. бале воқеан ҳам дӯстони арҷманд, ҳоло дар поёни ҳамин рақобат ҳам сармураббиёни дастаҳо фикру андешаи худро баён карданд. биёед гӯш меандозем ва баъдан боз барномаро идома медиҳем. маълим, сабаби бохро имрӯз дар чӣ мебинед? пеш аз ҳама мехостам дастаи хатлонро ба ғалаба табрик кунам. умуман нақшае ки мо ба бозӣ доштем бигем куллан чӣ нашуд ва иҷро нашуд, барои ин ки дар як ҳамин иҷро мисол якдигар фаҳмӣ дар майдон умуман набуд, яъни хати ҳуҷум ё хати байн ва умуман бозигарон бигем агар ки дар хати байн, хати дифоъ ки дар қисми аввали бозӣ фақат як туп аз аут партофта шуд ба гол анҷом ёфт. дигар мо ягон ҳуҷуми дастаи хатлонро надида будем. лекин ин футбол аст, мешавад, лекин футбол 90 дақиқа бояд то охири бозӣ бояд бозигаро бозӣ кунанд. умуман бозигароне ки аз курси эҳтиётӣ ҳам бировардем, имрӯз ба бозии лигаи олӣ ҷавобгӯ нестанд. як чизи одди партофт барои дар ҷаримаҳоиро карда наметавонанд. умуман бозигароне ки аз куллан аз ҳайати даста ман аз ин бозӣ розӣ нестам. ва нақши Илҳом Баротовро имрӯз Отабек Каримов анҷом дод, аммо на ба монанди Илҳом Баротов. Набудани Илҳом Баротовро чӣ гуна баён мекунед? албатта ҳар як даста бозигарои калидии худро дорад ва набудани Илҳом Баротов имрӯз ҳам дар майдон як эҳсос мешуд, барои он ки ҳамон лидере ки бояд дастаро пеш мебурд имрӯз дар майдон набуд. ҳамон бозигар, ҳамон бозигаре ки мисол Отабек бояд мисол як бозигари калидӣ мешуд ё Бахтиёр Қаландаров ҳамин ролро иҷро карда натонистанд. ва Бахтиёр Абдурахмоновро дифоъгаро ки баровардед ба майдон, Бахтиёр Қаландаровро дар пеш гузоштед. сабаби иваз кардани муҳофизатгар ба муҳофизатгар чӣ буд? вақте ки дар хати ҳуҷум умуман ҳуҷумҳои мо ба анҷом намеёфт, мо хостем ки Бахтиёр Қаландаровро дар хати пеш монем ва Зуфарро дар хати умуман вақте ки ҳисоб 2-0 буд, бо се бозигари дифоъ ҳам бозӣ кардан мумкин буд. аввалан ғалабаи шуморо табрик мегӯем ва чӣ назар доред дар бораи бозии анҷомёфтаи имрӯза? ташаккури зиёд барои табрикот. пеш аз ҳама мехостам ки шогирдони худамро бо ин ғалаба табрик кунам ва дар оянда ба дарсаи ҳариф истарашам бурбурҳо таманно мекунам ва ҳаминро ногуфта намонад ки он нақшаи корие ки мо доштем, он маслиҳатҳое ки мо ба шогирдонамон додем пеш аз бозӣ, хати дифоъро мустаҳкам кардан кор, ҳаракат кардан кор, аз дарвозаи худ гол сар надиҳанд. ва дар давоми бозӣ фикр мекунам ки хусусан аз ҳолатҳои стандартӣ, чӣ қадр ки шумо шоҳид ҳастед, 3 бозӣ 4 бозӣ шуд аз ҳолатҳои стандартӣ ҳамин хел ҳолат мешавад ки мо гол ба самар меорем ва чӣ қадр ки шумо дидед шогирдон дар хати дифоъ бисёр хуб баромад карданд. албатта хатои буданд, дар футбол бехатогӣ намешавад. дар қисми якум гол ба самар овардем аз ҳолати стандартӣ ва дар қисми дуюм чӣ қадр ки шоҳид будед дар ҳолати контрҳуҷум ҳамон ҳолате ки ба вуҷуд овард ҳамро истифода бурдем ва голи дуюмро ба самар овардем. 4 бозингаре ки таҷрибаи бозиҳои лигаи олиро надоранд, аммо имрӯз ҳам дар муқовимати Истарафшан сазоворона бозӣ карданд. дар бораи инҳо чӣ мегӯед? бозингарони мо чӣ қадр ки шоҳид ҳастед, дар қисми дуюми бозӣ бозингарамон лат хурд, узоху худои дод, маҷбур шудем ки бозингари 15 соларо ба майдон дароем, Баротов Амин ва он бозингароне ки дар ҳайати мо бозӣ мекунанд, баромад мекунанд, Саидшоҳ Бозоров, Фирдавс Алиназаров, Хушвақт
миров ҳамчунин сунатулло исмоилов бозингарони ҷавон ҳастанд. Мо такя ба ҷавонон мекунем. Шояд 8 сол дастаро бозингарони бо маҳорат тар мекунам, 5-6 нафар ҳаракат мекунем, ҳам ҷои онҳо ба чашми мухлисо аён набошад. Чеҳраҳои навро тарбия мекунем, такя ба онҳо мекунам, фикр мекунам самти дуруст аст ва шоҳид ҳастед ки натиҷа дода истодааст. ва дар бораи дарвозабон чӣ гуфтанӣ ҳастед ки қисми дуюм воқеан қаҳрамонӣ нишон дод? Ман фикр мекунам вазифаи ӯ аст. Бояд ҳамин вазифаро иҷро кунад. Вазифаи дарвозабон ҳаракат кардон ки аз дарвозааш гол сар нехт. Ин вазифаи ӯ аст. фикр мекунам ки имрӯз ҳам аз уҳдаи вазифааш нағз бар. барномаи 90 дақиқаро идома медиҳем дӯстони арҷманд ва мо гуфтем ки Истаравшан дар бозии ахир ҳам ба шикаст мувоҷеҳ шуд ба ҳисоби умуман дар майдони худ онҳо бозӣ карданд бо тими Хатлон. Хуб мутаваҷҷеҳ мешавем ба омори дастаи Истаравшан ки онҳо 3 бозӣ мешавад наметавонанд пирӯзӣ ба даст оварда баъд аз дерби Шимол ки онҷо дар майдони худ аз Хуҷанд шикаст ходанд, бозиро дар сафар бо Душанбе 1-1 анҷом доданд ва баъдан боз аз Хатлон бо ҳисоби 2-1 ба мувоҷеҳ шуданд. Ва дӯстони арҷманд мо ҳоло имкон дорем ки бо сармураббии дастаи Истаравшан Маҳмадҷон Ҳабибуллоев дар иртибот бошем ва роҷеъ ба мушкилии даста умуман нақшаҳои онҳо дар оянда суҳбате анҷом медиҳем. алло, салому алайкум. шумотон ба хайр бошад. Ташаккур ки даъвати моро барои анҷом додани як суҳбати кӯтоҳ доир ба вазъи дастаи Истаравшан ман рӯзигӣ додед. Хуб мегуфтед ки Истаравшан дар 3 бозии охир ғалаба намекунад ва сабаби ҳамаи ин дар чи аст? пеш аз ҳама албатта чи дар ҳамин бозие бигем дастаи охирӣ бо Хуҷанд 2 бозии охир ки мо ба дастаи Душанбе охирӣ доштем ки бозӣ ҳам бо мусовӣ анҷом ё ва бозии охирӣ нимо ки бо дастаи Хатлон буд. умуман агар бо дастаи Хуҷанд бигем як ҳариф сарсахт буд фаҳмидан мумкин буд, барои ки 2-0 мо мағлубият дучор будем дар қисми аввали бозӣ, лекин тавонистем ки бори дигар ба бозӣ баргардем, ҳисоби бозиро дуран кунем. лекин албатта дар хатти дифоъ имрӯз хеле мо бигем проблемаҳо дорем ва голи сеюм ҳам бигем аз хатоии мо сар зад. дар бозии Душанбе бошад, умуман бозии Душанбе ва Хатлон ман умуман шогирдони худро бахшиданӣ нестам, барое ки 2 бозие ки мо метавонистем 6 голро ба даст биёрем ва дар ҷадвали мусобиқот ҷои худро мустаҳкам кунем. дар бозии Душанбе бигем аз аввали бозӣ то ахир қариб ки мо бартарӣ зиёд доштем, бигем чиз бо контроли бозӣ зарбаҳо ба дарвозаи ҳариф, лекин амун зарбаҳое ки тақдири бозиро ҳал мекарданд бозингарони мо натавонистанд иҷро кардан. бо дастаи Хатлон ки албатта дар охирӣ 2 бозингари даста набуд, Илҳомҷон Баротов ва Саидмухтор Азимов, лекин дар ҳайати дастаи Хатлон ҳам 2 бозингар набуд, бигем Нуруддин Амроқулов ва Умед Шарипов ҳам. ба ғайри ин имрӯз дар ҳайати дастаи Хатлон бозингарони бозӣ мекунанд ки бигем аз чемпионати вилоят дар чемпионати вилоят Хатлон баромад мекарданд аз дастаи Арал ва дигар дастаҳо имрӯз ба дастаи Вахш даъват карда шуданд ва ин бозингароне ки бори аввал дар чемпионат бозӣ мекунанд бозингарони бигем бо таҷриба ба монанди дастаҳои Равшан ва дастаҳое ки бисёр дар ранги хатакар ва боз дар мо овард. ман дар бораи бозии Хатлон ҳаминро гуфтаниам ки албатта имрӯз дар футбол бартарӣ ё ки бештар ҳуҷум кардан ин асос нест. дар футболи имрӯза асос барои дастаи Истаравшан ин холҳо мебошад ки мо хеле гуфта гузаштем 6-7 холи ки барои мо беҳад дар кор буд барои дар ҷадвали мусобиқот ҷои худро мустаҳкам карда мо натавонистем ин холҳоро гирифта. хуб ташаккур. чаро ҳамин мушкилиҳо бартараф намешаванд бозӣ ба бозӣ? албатта хеле ки мебинем мо дар ҳар як бозиҳо тағйиротам дар хатти ҳуҷум меорем, лекин имрӯз ҳамон бозингаре ки бояд дар хатти ҳуҷум ҳамин ҳамлаҳоро ман мисол имрӯз гуфта наметавонам ҳамаи бозингаро баъд бозӣ кардан. не, албатта бозингароне ки дар хатти дифоъ бозӣ мекунанд ва умуман дар хатти байн ман аз ин бозигаро розиам, лекин умуман дастаи мо дар бозии Хатлон бори дигар ишон дод
ки амс зарбаҳое ки бояд мо бо гем ҳуҷумро бо хиб расонем нест ёки ҳаст зарбаҳое ки умуман ки ба ҳариф ягон таъсире ба дарвоза намеорад умуман бозингаре ки бояд дар хати ҳуҷум дошта бошем ҳамон бозингар имрӯз дар ҳайати дастаи мо нест. хуб дар мавриди он ки нақша доред ки ҳатман дар марҳилаи дуюми чемпионат ҳаятро каме дигар ҳам кунед, мо суҳбат анҷом дода будем, вале як чизи дигарро ман мехостам аз шумо дар охир бипурсам ки дар бозиҳо бештари мухлисон шуморо воқеан ҳам асабонӣ мекунанд вақте ки онҳо тавсия медиҳанд аз минбари варзишгоҳ ба шумо ки бояд ин бозингар ва ин бозингарро иваз кард. Шумо дар ҳамин гуна ҳолат худро чӣ гуна эҳсос мекунед? оё ин ба рӯҳияи шумо умуман ба психологияи шумо дар вақти бозӣ таъсир намерасонад? не умуман ҳайати дастара ҳамаш бигем таҳти роҳбарии худи ман мебошад, лекин умуман хеле ки мо медонем бисёри мухлисони мисол ҳастанд ки бигем худ як фан клуб ман мухлисони даста албатта розиам. мухлисони имрӯз дар тоҷикистон фақат мухлисони дастаи равшани клуб бигем ҳосилоти фархор бистар равшан мухлисоне ҳастанд ки баъди ҳар як бозӣ албатта бозӣ хуб бошад, албатта бо дафтам як бигем чии хуб мешавад, лекин баъде ки пай дар пай бигем як нокомиё рафтестай албатта ин як таъсири худро чӣ ба даста чӣ ба мухлисон мерасонад. лекин имрӯз ҳоло мо наметонем таҳлил кунем. умуман баъди анҷоми қисми аввали чемпионат мо метонем қисми аввалро таҳлил кунем ва дар нақшаҳои мо ҳаст албатта ки дар хати ҳуҷум бозингарони беҳтаринро даъват кунем. ташаккури зиёд маълим, саломат бошед. барор мехоҳем ба бозие ки пагоҳ албатта шуморо интизор аст дар сафар ва бовар дорем ки натиҷаи хуб ҳатман ба даст меояд барои дастаи Исаравшан. хуб дӯстони арҷманд, Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев буданд сармураббии дастаи Исаравшан ки ба суолҳои мо мустақиман тавассути телефон ҷавоб гуфтанд. хуб як бозии дигар гуфтем бо иштироки Файзканд ва душанбе баргузор шуд дар варзишгоҳи шаҳри Кӯлоб бо натиҷаи мусовӣ 2-2 анҷом ёфт ва мехостам каме доир ба вазъи ҳамин дастаҳо гуфта гузарем. куто воқеан ҳам дастаҳое ки соли гузашта дебют карданд дар лигаи олӣ нисбат ба дастаҳои бо таҷрибаи лигаи хеле хуб бозӣ карда истоданд. ман намедонам онҷо кори дасти мураббиён аст, махсусан Тоҳирҷон Муъминов ва Назирчор Изомов ки дар гузашта беҳтарин футболбозони Тоҷикистон ба ҳисоб мерафтанд ва ё чизи дигар ки даста устуворона дар чемпионат холҳои лозимаро ба даст оварда метавонад. бале дар ҳар дуи ин даста бояд воқеан эътироф кунем ки кори дасти мураббиён хеле хуб эҳсос мешавад ва бо дар назардошти хуб ҳамон ҳайату имкониятҳое ки онҳо доранд бубинед одатан ҳар дуи ҳамин дастаҳо як умумият доранд, яъне бозиҳои хонагии худро бештари вақт дар дигар ҷудоир мекунанд, яъне он қадар қувваи зиёди мухлисон ҳам нест, яъне дастгирӣ кунанд ё кӯмакашон расонанд ва бо дар назар дошти ҳамин ҳолат ҳам натиҷаҳои ҳар ду тим хеле хуб аст. албатта дар ин бозӣ имконияти Файзканд барои ғалаба кардан бештар буд, чун онҳо бо фарқи 2 топ пешраф буданд, аммо дар охир ин бартарии худро аз даст доданд ва ҳисоби мусовӣ ба қайд гирифта шуд. бале хуб дӯстони арҷманд, се бозӣ баргузор шуд, гуфтем ки дар ҷадвал аллакай тағйиротҳо ҳам ба амал омаданд ва биёед ба бахши дигар мегузарем, бахши муайян кардани беҳтаринҳо аз ҷониби гурӯҳи эҷоди барномаи 90 дақиқа ва дар ҳайати беҳтаринҳо ҳам беҳтарин футболбозони даври ҳаштум шомил шуданд ва биёед сараввал мутаваҷҷеҳ мешавем ба беҳтарин голи даври ҳаштуми чемпионати мамлакат.
маҳмадшарифи саидхоҷа беҳтарин голи даври ҳаштуми чемпионати мамлакатро ба ҳадаф расонид. Дар умум ҳар ду голе ки ин футболбоз зад ба дарвозаи клуби марказии вардиш артиш беҳтарин буданд, вале ин иҷроиш воқеан ҳам бисёр олӣ буд ки бо ҳамон усули ба истилоҳ мегӯем қайчӣ ӯ тавонист ки хеле хуб тӯбро ба даруни дарвозаи ҳарифон равон кунад. бале онҷо ҳам муҳофизатгар каме пештар буд ва баъдан дарвозабон, аммо ҳардуи онҳо аз ӯдаи садгузорӣ набаромаданд. Ва дар мавриди агар голи дуюми ӯ ҳам ҳарф занем, мо пеш аз барнома ҳам суҳбат карда будем, воқеан ҳам интихоб каме мушкил аст, аммо дар голи дуюм бо сабаби оне ки онҷо хатои дарвозабон бар ало дида шуд, мо ба ҳамин хотир голи якумро албатта инҷо афзалтар донистем, ба он хотире ки ҳам аз нигоҳи иҷрои зарба ва ҳам аз ҳамон рафти ҳуҷуме ки буд ба назар албатта каме диданитар намуд. бале воқеан ҳам ба маҳмадшарифи саидхоҷа барор мехоҳем дар бозиҳои оянда ва умедвор ҳастем ки ҳамин гуна бозиҳои устуворони ӯро дар дигар бозиҳо ҳам бо иштироки дастаи Коктош бубинем. Хуб, мегузарем ба ҳайати рамзии даври ҳаштуми чемпионати мамлакат. 11 нафар беҳтарин футболбози ин давр ва ҳамчунин мураббии беҳтарин ба ин ҳайат шомил шуданд ва онҷо албатта он бозингароне ба ҳайат шомил шуданд ки дар ин давр дар бозиҳои тимашон хеле ҳам хуб ҳунарнамоӣ карданд. Куаи Готсон дарвозабони дастаи Хатлон ки дар бозӣ бо Истаравшан дар сафар бисёр устуворона бозӣ кард, махсусан ҳунарнамои волои ӯ дар қисми дуюм қобили қабул буд. Хуб, Алишер Эргашев аз дастаи Душанбе, Равшан Азизов аз Хатлон ва ҳамчунин боз ду нафар дифогари дигар, инҳо Муҳаммад Раҳмонов аз Коктош ва инчунин Хушвақт Миров аз Хатлон ба қатори беҳтарин дифогарони ин давр шомил шуданд ки ду нафар аз тими Хатлон, як нафар аз Душанбе ва як нафар аз тими Коктош. Хуб, дар маркази майдон интихоб хеле ҳам зиёд буд ва мо метавонистем қариб бисёре бозингарони Коктошро ҳам шомил кунем, аммо ин гуна фурсат нест, чунки дар бозиҳои дигар ҳам беҳтаринҳо муайян шуда буданд. Хуб, Ураз Ғайров аз Душанбе, Муҳаммадшарифи Саидхоҷа, Муҳсин Абдуғафоров аз Коктош ва Тоҳир Тағоизода аз дастаи Хатлон ба хати ним муҳофиза шомил карда шуданд. Дар хати ҳамла Абдухалил Боронов, муаллифи ду гол дар бозии дастаи Файсканд ва инчунин Душанбе ва ҳамчунин дар барои ӯ футболбози Хатлон Худоидод Узоқов ки муаллифи гол шуд шомил гардид ва ба ин ҳайат мураббии беҳтарин Асадиддин Ҳабибуллоев интихоб шуд. Гап сари мураббӣ ҳам дар ин давр хеле зиёд буд, чунки мураббиёи дигар ҳам натиҷаи хуб ба даст оварданд. бале махсусан сармураббии дастаи Коктошро метавонем инҷо ишора кунем, аммо бо дар назардошти оне ки албатта бозӣ дар сафар буд барои Хатлон ва ҳамчунин онҳо дар рафти ин бозӣ бо мушкилои зиёди кадрӣ рӯбарӯ шуда буданд, аммо бо ҳамон шумораи ками футболбозони худ ҳам натиҷаи хубро ба даст оварданд. Аз ин хотир интихоб ба сари Асадиддин Ҳабибуллоев афтод. бале, ин ду ҳафта пайҳам мешавад ки Асадиддин Ҳабибуллоев беҳтарин мураббии ҳафта эътироф мешавад аз ҷониби гурӯҳи эҷодии барномаи 90 дақиқаи шабакаи варзиш. дӯстони арҷуманд, ва ин буд ҳайати рамзии даври ҳаштуми чемпионати мамлакат ва акнун мегузарем ба интихоби беҳтарин бозингар. Фикр мекунам шаку шубҳа набуд дар ин давр ки кадом футболбоз бояд беҳтарин шавад ва он ҳам аз ҷониби гурӯҳи эҷодии барномаи мо интихоб шуд. Ним муҳофизатгари дастаи Коктош Муҳаммадшарифи Саидхоҷа беҳтарин футболбози даври ҳаштуми чемпионати мамлакат эътироф гардид ва мо умедвор ҳастем ки ин бозингар боз ба натиҷаҳои баланди варзишӣ даст меёбад. бале, ду гол ва инчунин як партоби головари ӯ дар қисми дуюм боис барон шуданд ки натиҷаи бозӣ комилан тағйир ёбад ва тими ӯ бо ҳисоби 3-1 ғалаба кунад. Яъне иштироки бевоситаи ӯ, яъне саҳми калони ӯ дар ҳар се голи дастааш дида шуд ва ҳам аз ибтидо то ҳамон лаҳзае ки дар майдон буд пайваста кӯшиш мекард ҳам дастаашро ба пеш ҳидоят кунад. бале, дар ҳар дастаи лигаи олӣ ҳамин гуна бозингароне ки сифати лидериро доранд хеле кам ба назар мерасад ва мо умедвор ҳастем ки шумораи чунин бозингарон боз дар чемпионати мамлакат зиёдтар шавад, ҳам барои интихоб ба тими миллӣ, ҳам барои дарёфти чеҳраҳои нави футболи мамлакат бисёр заминаи хуб мегузорад. Хуб, дӯстони арҷуманд, бозиҳои даври нуҳуми чемпионати мамлакат аллакай пагоҳ баргузор мешавад ва ҳамаи мухлисон ва ҳаводорони футболро ба тамошои ин бозиҳо даъват мекунем ва биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҷадвали мусобиқа. Хуҷанд ҳамоно садрнишини ҷадвали мусобиқа аст. Хатлон аллакай баъд аз пирӯзии сеюми худ ба зинаи дуюм баромад. Коктош дар зинаи сеюм, Душанбе, Файсканд зинаҳои чорум, панҷумро ишғол мекунанд ва дар зинаи охир
клуби марказии варзиш артиш қарор дорад. Ин даста акнун дар даври нуҳум бозии хонагии худро баргузор мекунад бо Истарафшан ва биёд якбора бар рӯи хати бозиҳои даври нуҳум мутаваҷҷеҳ мешавем ки се бозӣ баргузор мешавад, ду бозӣ мавқуф гузошта шудааст. Душанбе дар майдони худ бо Исхата бозӣ мекунад, Хатлон бо Файзканд ва клуби марказии вардиш артиш бо Истарафшан. ба назари шумо Парвиз кадом бозиро метавон бозии марказӣ ва ё бозие ки дар ҷадвали мусобиқа ҷазобияти бештар дорад ном бурд? бо дар назар дошти ҳолати феълӣ албатта рақобати Хатлон ва Файзканд бештар гӯем ба қатори чунин бозӣ дохил мешавад, аммо фаромӯш намекунем ки рақобати клуби марказии варзиши артиш бо Истарафшан ҳам доимо ҷолиб сурат мегирад ва барои ҳам артишиҳо ҳам барои Истарафшан бо дар назар дошти натиҷаҳои охирашон ғалаба бениҳоят муҳим аст. Яъне инҷо муборизаи воқеан ҳам ҷиддӣ барои се имтиёз дида мешавад ва фикр мекунам ҳар ду дастаҳо бозии бисёр хуберо дар ин рақобат нишон медиҳанд. дар бораи бозии Душанбеву Эсхата ҳам бояд бигӯем ки Эсхата дар ибтидо хеле хуб ҳунарнамоӣ кард ва акнун даврае расидааст ки боз ҳам барои онҳо каме гӯем марҳилаи нисбатан мушкилтар оғоз мешавад. аз ин хотир ҳам бозиҳои сафарӣ барои тими мазкур бо натиҷаи мусбӣ агар ҷамъбаст шаванд, инам ба нафъи кор мешавад барои гӯем солҳои баъдӣ боқӣ мондани онҳо дар лигаи олӣ. бале воқеан ҳам хуб аст, чун мебинем ки дар ин даста мураббӣ бисёр ҳам бо таҷриба фаъолият мекунад ҳамид Каримов ва албатта барои ҳамаи дастаҳо барор мехоҳем дар бозиҳое ки пагоҳ баргузор мешаванд ду вохӯрӣ тавассути шабакаҳои варзиш ва футбол манзури бинандаҳо мешавад. ин бозиҳои Душанбе ва Исхата, клуби марказии вардиш артиш ва Истарафшан ки метавонед ин бозиҳоро тавассути шабакаҳои варзиши мо тамошо кунед. аз Парвизи Маҳмадамин барои ширкатшон дар барномаи 90 дақиқа изҳори сипос мекунем ва албатта рӯзи чаҳоршанбе боз бармегардем ба студияи шабакаи варзиш ва доир ба бозиҳои даври нуҳум суҳбати дигаре анҷом хоҳем дод. То барномаи дигар